ва недавно шахр дар Лен визов дода буд. Сабаби якай берӯз гуфти иш ба кори худ шидан ити. Барои чӣ ки ту мегуфти онҷа ки мо дар кор нестем дар якай берӯз. Без, значит, без. Барои хат задай бузухта куш карди, значит, ма ака ҳози бо буромадай ки возможния. Вай ки медона ямо паси дига чӣ мега. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаи пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом алейкум тамошобинои муҳтарам, салом алейкум нафарое ки дар гирди атрофи мавзӯи реп ҳастед ва коре ки имрӯз шуд ё ки видеоҳое ки дина баромадан дар ҳама мавзӯъ камакак равшанӣ метиҳем. И шахри райхеза авлод сир кардан, батли навик сиван, батли шахри рейкл ва батли шонем сиврайдер ки дар канали Синат Шарипов як навор баромад ки монетизатсияш кор накардест. мавзӯи якумини мо и оиди батли шахри рейкл. хеле ки медонем бояд моҳи декабр батли шахри рейкл шавад дар канали реп портал ва ташкилотчи акаи доди худой дар ин батл як мавзӯе шуд ки бисёриёро ҳайрон кард ба фикрам. шояд надида бошанд, чунки лонли канали нав кушодагиай, мо ссилкаша дар описанӣ мемонем, ҳоли просмотри кам гирифтагиай. дар канали лонли видео баромад ки шахра айхеза авлод сир кардем. рости гап бениҳоят як мавзӯи вазбине бигем, чунки вақте дар як ҷо мақсад кору фаъолият мекунӣ ва чунин навор мебирояд, камтарак дили одам зиқ мешавад. фикр мекунем пеша ин видеоро кардан хуб фикр кардагиай лонлиам, чунки одам як бора видео намекунад. мо фақат умедворем ки хуб мешаванд бачаҳако, но як кори бениҳоят вазбин шуд. камакаки навора шумо мемонем, бубинед ва мавзӯъро идома метиҳем. ба розигии ҳамаи бародарон, ба розигии ҳамаи састафи хезе кадесам ки ҳама розия ки ай ҳамин рӯз иборатан ту ай хезе ронда пашол вон шавӣ. Крисай последни дар ҳамин байни круге ки диромад яй лейбли девонаро айнам хеле гуфти япо тов дод. Сабаби якай берӯз гуфти япо иш ба кори худ шидан ити. Барои чӣ ки ту мегуфти онҷа ки мо дар кор нестем дар якай берӯз. дази дар хезе 20 бидем онҷа дар гап чап мерафт нашуд лен. ма як гап мегуфтум ки кадоми гап зана нашуд лен гап зана, шахр ту гап назан. дар инҷа лонли оиди ландмастера мавзӯъро мекушад ки якчанд муддат вақтҳои охир ландмастер хати шахр камтар дар даруни реп бугу кардагианд ва недавно шахр дар Лен визов дода буд. но гуфта буданд ки агар ки 100,000 пешниҳод кунанд, ай бачакҳои хезе авлод хати ландмастер ягон кас батл намебирояд. баъдан видео биромад ки шахр дар ландмастер визов дод. сабаби як галан нофаҳмиҳо байни ма ва бачакҳои хезе ҳамиша хештагӣ буд. хай бо видеоша ҳамаша мақсад тамошо мекунем, мефаҳмем. табрик я бор дига шахр. айни ҳол шахр дар хезе авлод нест ва ландмастерам нест. значит мумкин ки байни ё ягон гапчапи батл маслиҳат шавад. но ин мавзӯъро дар акаи Саидакбар элон савол додем ки мақсад батли шахр ландмастер ягон хешмо ташкил кардан метавонед ё ин ки не. ва дар ҷавоб гуфт ки ихелайда ман да шахр бовар карда наметавонам. ай чӣ ҳисоб? ҳисобе ки он видеош ки дама ответ дода буд, да бисёриҳо ответ дода буд. короче я видео дам типакати лен намекунам, 100,000 батан мега чизе мега онҷа. одаме ки мисол як моҳ пеши хали гуфтеста буд, ҳозир мега мекунам, бо мумкин як моҳ пас то батлавай чун чизи дига буда. ва қасами дунё хӯрда буд ки ҳамин чиз номумкинае, невозможнее. ака ҳозир бо буромадай ки возможнее. вай ки медона як моҳ паси дига чӣ мега. ва як мавзӯи дига, нафарое ки реперо ва нафарое ки дар ҳамин реп
ҳастанд гап чапша рӯз дар рӯз мефаҳманд гӯш мекунанд дар ҳами дарун ҳастанд. Бисёриҳо ба фикрам дар як фикранд ки батли Шахера Рейкл чӣ хел мегузарад, чунки Шахера хезе авлод сир кардан ва естественно бачакҳои хезе авлод зудан чи дар батл дар қафои Шахер намераванд. Ана соли 2016 буд 31 декабр агар хато накунем 0 грамм қатъи Шахер батл карда буданд ва 6 январи соли 2017 батл шуд ромадагай. Дар ҳамҷа Шахер якум бор хезе авлод ромадагай, якум бор гуфтестам. Ҳаму баъди батл Шахера эълон карданд ки дар хезе авлод қабул карданд ва баъзе суханҳое ҳастанд ки Шахер дар ҳамҷа гуфта буда ки агар ки мара дар хезе авлод қабул накунед ман репа бас мекунам. Ты ба ёдат боша ки соли 2016 буд батли 0 грамм та ҳамон вақт ба хезе дуромадӣ. Ты гуфтагӣ ки агар мара дар хезе нагиранд гира када, агар мара дар хезе нагиранд ман репа бас мекунам. Барои ҳамин лони дар видеош оидаи масъала камакак суҳбат кардагӣ буд. Дар ҳамун замон 0 грамм I-Team бисёриҳо медонанд I-Team ромадагӣ буд ва дар ҳамун батл вес састави I-Team вес састави хезе авлод дар пишти Шахер буданд. 0 грамм дар любой батл ҷой ба ҷоиш нест, вақте қафо талпа нест, одам нест, хита ба қувват ҳис намекунӣ. Мавзӯи дигари мо оиди батли Нави Кемси ва Сиван. Вақте ки Нави Кемси дар Барон визов дод, маълум буд ки Барон ҷавоб наметиҳад, чунки Шон Эмсирам недавна визов дода буд. Вақте пешаи батли қатъи райдер мекардагиш Барон ответ надод ва дар Нави Кемси Сиван ответ дод ки акай берӯз нею биё қатъи ма батл кун. Ин чиз камтар номумкин метофт ва ахир рӯбарӯ шиштанд, суҳбат карданд, рӯзи батлшона аниқ карданд. Моҳи декабр батли Нави Кемси ва Сиван мегзарад. Шумо метавонед видео рӯбарӯша дар канали Нави Кемси ва дар канали Сиван нигоҳ кунед. Ду қисм шудагӣ дар ҳар ду каналош промадагиам. Без, значит, без. Барон хат задай бузу хта куш карди, значит, ты мага чӣ барози кардам баша? Барои чӣ мара 100,000 рублик бед метама рекламаш намекунем. Амам сумай ку ҳар мо. Не батл ма точно мегунтон минус хати меша, минус хати мехонам. Ана мавзӯи дигари мо оиди батли Шона Райдер. Дар канали Синат Шарипов як видео буромад ки монетизатсия батл кор намекунад, минуси Райдер авторские права қапидаем. Ана мо ҳамчун нафаро ки дар ҳамин дарун ютуб ҳастем дар ҳақиқат ин чиз ростайн. Ана ҳамин минус авторки задаги аҷура видео роста бромадаги ки ҳамун монетизатсияи батл кор намекунад. Дар инҷа ду вариант мешава, фикр мекунем. Ё батл ҳамун хел мебурад, монетизатсияш ягон самон кор намекунад, яъне Синат Шарипов даже ай монетизатсияшам афсус пул кор намекунад. Ва дуюм вариант ия ки ҳамун қисматшам мебараву отдельно мепартояд. Ҳамун раунде ки минусаш авторские права қабидаги отдельно ғайраи батл мепартояд. И рости гап камакак нороҳат мекунад тамошобинаву, но дигар вариант фикр мекунем нестае, чунки ин қадар расход кардагай ӯ мардак, ин қадар сум додагай ва ҳадди ақал ягон фоизи ҳамура нагирад, гандаи бад мешавад. Ё будан якчанд мавзӯъҳои дуруни рев ва метавонед дар кадом мавзӯъ равшанӣ шунавидан мехоҳед дар зери комментария нависонед. Мо ҳатман барои шумо барнома карда ҳамаша мефаҳмонем. лайк монда дар канал подписатсия кунед ва фикротонро ҳатман нависонед. Зинда ва саломат бошед.